ҳамада салом алейкум дӯстон, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ман муаллифи канал Муҳаммад Номад Палангая Шарипов. Имрӯз шанбе, яъне ки видео аз рубрикаи SM News. АКСМ Шарипов ами коро чӣ дарко? Агар ки дар шумо фитобочка, ҳиҷома ва массаж лозим бошад, шумо метавонед ки ин корро дар ширкати шифофармо бо истифода бурдани промокоди SM Шарипов бепул бикунед. Мерай пиштакота мемола, поҳота мемола ва ҳамчун доранд доруҳои гиёҳӣ марҳамат. Бародаро, ира медонед чия? Я почки ай фирмаи арабис миёд меган. Ин метавона санг намаки гурдуҳои шуморо брезуна ва ҳамчунин воспалениша бигира. Бародаро ки приступ мехабанд гурдуҳошо метавонад ки табобатш кунад. Марҳамат бародаро. занг бизанен бизалайт. ва бале дӯстон, мо гап задем як рӯз пеш дар бораи ин ҳодиса, яъне ки фиристодани мушакҳо аз тарафи Эрон ба Исроил, ки ин кор ягона нестай. Ҳамчунин мо дар оҷа хотиррасон кардем ки моҳи апрели ҳамин сол ҳам чунин кор шудагӣ буд. Лекин бисёр одамота муҳим чие? Фаҳмидан оне ки оё Исроил дар ин зарбаи мушакии Эрон ҷавоб метия ё ин ки не. Ва бале, мо дар видеои пешина гап задем ки худи Исроил и гапа гуфт ки ӯо ҷавоб метиянд. Мо бо нақшаи гузоштаи худ кор мекунем. Агар ки ба мо ҳуҷум кардан, мо дар ҷавоб ҳуҷум мекунем. Лекин муҳимаш оне ки ин ҷавоб чӣ гуна ҷавоб мешавад. Оё ин ҷавоб мешавад сабаби конфликти калоне ки ба мисли ҷанги 100% байни Эрону Исроил ҳисоб шавад ё ин ки не. Дар ин бора бисёр мутахассисо, бисёр аналитикҳои политикии ҷаҳонӣ гап задагиянд ва мувофиқи маълумотҳои ӯо ки Исроил ҷавоб метияд. Ва дар ин видео гап мезанем дар бораи ҳамоне ки чӣ гуна мешавад ин ҷавоб. Лимончойтонро омода кунен ва пеш аз оне ки мегзарем сари мавзӯъ, бизалайт. мехостем як совет бутам ба одамое ки дар муҳоҷирати Федератсияи Русия ҳастанд. Чихеле ки шумо медонед, ман дар шумо тавсия медиҳам билети донишҷӯира. Лекин дар ҳамин ҷо мехоҳам пурратар гап занам ки ин билетҳо ба мисли билетҳои дигар ширкатҳои нестанд. Бале, ҳоло мо медонем ки бисёр ширкатҳо ҳамин хел корро пешниҳод мекунанд ба мардум, лекин дигарора фарқиятшон аз оне ки ман дар шумо тавсия метавам чия? Оне ҳастае ки ино просто нометара дар як бумажка нависонда дар принтер печат карда наметиҳанд. Шумо вақте ки муроҷиат мекунед ба ин рақамҳо, дар аслам шумо донишҷӯед. Танҳо шумо ҳамун дарсора тариқи онлайнӣ ба телефон мегзарен ва дар вақти ин дарсора шумо гузаштан, шумо донишҷӯ ҳастед, билети шумо ҳаққонӣ ҳастае ки худи шумо ҳамҷо махсус QR код дора ки метавонед бидуроед, тариқи телефонтон через интернет ҳаққонӣ будани ҳамун билеттонро худтон тафтиш кунед. Ва ҳамчунин метавонед ки тафтиш кунед тавассути QR код лицензияи ҳамун мактаберо ки шумо дар оҷа мехонед. Ва ба ғарз аз оне ки шумо билети донишҷӯӣ ба даст меоред ки метавонанд дар як раҳ рӯ шумо да кӯмак бикунад дар ҳоли рӯпарӯ шудан бо мақомотҳои муҳоҷиратӣ, ба ғайр аз ин бо шумо да метавонад кӯмак кунад барои патент гирифтани дигар корош, чунки шумо ҳамчун хондагиед дар оҷа, ҳамчун сертификате ки донистани забони русӣ ҳастай, шумо дар кор мешавад дар ҳаёт. аз ҳамин хотир бепарво муроҷиат кунед. занг бизанен бизалайт. экспертҳо меҳисобанд ки баъди мушакборон аз тарафи Эрон ба Исроил, кишварҳои шарқии наздик зери хатари ҷанги калон қарор гирифтагиянд. ҳоло бисёриҳо метавонанд фикр кунанд ки ин танҳо як вориди хурдакак ё ин ки як амалиёти хурдай ба Ливан. Вақте ки шумо вориди муноқиша мешавед, шумо ҳама чиза идора карда наметавонед. аз ҳамин хотир дар ин кор метавонанд куш шаванд бисёр кишварҳо. ҳама кишварҳое ки дар ин кор омехта мешаванд, сабаби ҷанги метавонад шавад ки як чанд солҳои дароз давом кунад. хотиррасон мекунем як бор дигар ки 1 октябр Эрон зарбаи мушакӣ мезанад ба Исроил ва чихеле ки дар Теҳрон меган ин ҷавоб, яъне ки қасос буд барои куштори сардори Хизбалла ва Ҳамас аз ҷониби Исроил. мувофиқи маълумотҳои рӯзноманигоро, мушакҳое ки Эрон роӣ кардагиай шуморашон гуногунае ки аз 198 то 500 меган, лекин бисёраш ман хиёл мекунам ки ҳами тақрибан 200 ва дар натиҷаи ин қадар зарба айни замон маълум шудагиай ки 3 одам осеб дидагиай ва 1 одам мурдагиай ва ҳамун одамеам ки мурдагиай аз Исроил нест. бале, пурратар дар бораи зарарҳо ман дар видеои пешина гап задагӣ будам. Эрон мега ки бисёр мушакҳои ӯ расидагиай ба нишон, а Исроил боша мега ки бисёриҳоша задагиай. рӯзи 4 октябр дар вақти намози ҷумъа лидери рӯҳонии Эрон Оятулло дар ин бора гап мезанад. беҳтарин зарбаи Эрон куллан қонунӣ буд, яъне ки қонунӣ буда чиро дар назар дора. бале бародаро, дар ин ҷа соглашение ҳастаи мисол байни давлатҳо
ки метавона ягон кишвар вақти ҳуҷум кардан ё ки вақти ягон зарба задан қонуни умумии ҷаҳониро вайрон кунад, ки мисол айни замон Россия яъне ки худи Путина ба ҷавобгарӣ кашидан ки метавонанд ки ӯра ҳабс кунад дар суди ҷаҳонӣ. Ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки ҳамин қонунро поймол кардагиа. Аз ҳамин ҷиҳат ин рӯҳонӣ мегӯяд ки кори ӯ дуруст буд. Бале албатта ки мо ҳам ҳамчун одами оддӣ фикр кунем, задан ино беҷавоб нестанд ки инора ҳечӣ наган. Лекин дар ҷавоб Исроил мегӯяд ки бояд ҷавоб ган ба кори худшон. Лекин дар ин ҷа мо бо шумо суҳбат карда ҳастем дар бораи оне ки бале и гапа гуфтагиай, лекин чӣ қадар имконият дора и ҳуҷуми Исроил ба Эрон. Ино вобастагӣ доранд аз саюзникҳои Исроил, яъне ки кишварҳое ки тарафдорӣ мекунанд Исроила дар ин кор. Яке аз инҳо аз ҳама главни асосиши Амрикоай. Яъне ки айни замон машварат рафтесай байни Вашингтону Исроил дар бораи зарбаи цахал ба Эрон. Дар асл ман интизорам як зарбаи хурди Исроила. Ман фикр мекунам ки ба маслиҳату нақшаи хуби Амрико мешавад. Гап дар бораи оне ҳастае ки як нуқтаи муайян ёфтанд дар корае ки ҳам зарба шава, зарбае ки ҷавоб мешава ба тамоми регион. Дар болои и набояд боз сабаби ҷанги калон шава. Бале барозаро ман ҳайрон мешам ҳамин намуд фикру ҳамин намуд чизо иёда, яъне ки мехоҳанд ҳам бизананд, бо ҳам ҳичишон наган. Яъне ки ба и гап ҳамеро гуфтанд, яъне ки умедворае ки зарбаи иё ба тамоми регион ҳамчун ҷавоб мешава, лекин бо фикр мекунанд ира мо чӣ хеле кунем ки сабаби ҷанги калон нашава. Типа ту мерай мисол хати одам ҷанг кардасӣ меёӣ ки хайна биёзи ҳардумон мезанем, агар ки дар вақти задан ман мушт истифода кардам ба таъюсу мара ҷавоб те, лекин агар шапалоқ истифода кардам ҷавоб нате. Лекин шапалоқҳое ҳастае ки аз мушта сахт мераса. Ишта чӣ? Инамия дигимушу? охи фих накаштира одамо тамошо дорам. Ман ба ҳамун хотир намефурам. Яъне ки и гапҳоро гуфтан чиай дар мағзи ҳамин гап чиай? Мағзи и гап оне ҳастае ки вақте ки ҳуҷум ба Ливан кардан, сардорои организатсияҳоро киштан, Эрон задшон. Ака бояд ки руш поён нашава, ку бояд нишон буда ки имконият дора, метавона зада. Беҷавоб намемона корошон. Бизанаву, лекин метарса аз ҷавоби дальнейшиш баъданаш ки бо Эрон назана. Лекин ҳамаира агар мо як тараф монему калонтар фикр кунем, дар аслан ҷанги калон нашиданаш хубтарае. Хеле ҳам хубтарае ки ҷанг калон нашава. Бале метавонем ки дуру дароз фикр кунем ки Эрон мақсад фалон беҳмадон ё ки Исроил аз ин тараф аю тараф, лекин як чиш фактае ки унамуд купалае ки мисол дар Исраил ҳастае ки қадар мушакборон аз тарафи Эрон равон карда мешава, бисёриҳоша мегардона, инчунин Эрон гардонда наметавона. Яъне ки ҳо метавона гардонда, но ба ин дараҷа не. И фактае ва ин сабаби оне мешава ки дар инҷа марг хеле ҳам зиёд мешавад. Чӣ хеле ки шумо медонем позитсияи мара, позитсияи ман оне ҳастае ки мардуми бегуноҳ намбира. Аз ҳамин хотир ман зидди ҷангам. Ман фикр мекунам ки Исроил як чанд зарбаҳои сахт ба ҳар гуна районҳои гуногуни Эрон мезанад ва нишони дақиқ мегиранд, на ин ки ба мисли Эрон ки садҳо мушакҳои баллистикира бе ҳадафи бе нишони муайян ба шаҳрҳо рой кардан. Бо ман ҳайрон мешам дар ҳамин хел формулировкашон, яъне ки нигоҳ кунем ки дар чӣ гуна истифода мекунад ҳамин хел гапҳоро роӣ мекунад. Умедворем ки роӣ мекунад Исроил мушакҳои зарбаҳои сахти худша ба районҳои муайяни Эрон, лекин дар болои и нишони муайян мегирад, на ин ки ба мисли Эрон бе нишони муайян роӣ. Чӣ гуфтеста? Яъне ки охи ҳардаш зарба задан мешава. Аз ин тараф ҳам зарба задан мешава, аз ӯ тараф ҳам зарба задан. Яъне ки ҳамин гуна аправдоват мекунанд кори Исроила ки типа ӯ хуб чен мекардааст. Да что ты, черт побери, такое несешь? Ва дар инҷа чира гуфтан, яъне ки хуб чен мекунад ҳамун структураҳоеро ки ба кори ҳарбии Эрон зарар мерасонад, на ин ки сабаби марги мардум мешавад. Лекин агар аз ин тараф фикр кунем, дар Исроил ҳам ҳеҷ кас намурдае, гарчанде ки садҳо мушак роӣ накарда боша Эрон. Маълумае ки зери ин зарба қарор мегирад на танҳо худи Эрон, балки ҳама ҷо, оғоз карда аз барномаи ядерӣ то объектҳои ҳарбӣ. ин мутахассис дар назар дора онера ки ин зарбаи хеле ҳам калон мешавад на танҳо территорияи Эрон, чиро дар назар дора базаҳои ҳарбие ки дар дигар кишварҳо қарор доранд, санксияҳо
маҳкам кардани проксиҳо, яъне ки ранги Северни Корея карданияша мувофиқи гуфтаҳои и эксперт. Аз Ҷо Байден бошад, чӣ хеле ки дар боло гап задем, розия барои зарба задани Исроил ба Эрон, лекин маҳз дар ҳамин нуқтааш мега ки зидай барои зарба задан ба нуқтаҳои базаҳои ядерии Эрон. Канцлери ФРГ Олаф Шолц гуфт ки Эрон барои ин корош ҳамара сабаб мешавад ки бусӯзона ва талаб кард аз тарафҳо ки бас кунанд кора ва талаб кардани ӯ ҳам хеле ҳам хандовара, яъне ки чӣ талаб мекунад. Теҳрон Ҳизбалларо мега ки бас кунанд ҳуҷумошона ба Исроил, то што ки Исроил худаш ҳуҷум мекунад. Бале, дар ҷани справедлива, яъне ки як тарафа бибинӣ зарбаҳоша, аз дигар тарафа набинӣ ва фикр накунӣ ки як тараф барои чӣ ҳуҷум кард. Фикри ахтатон бардор дар комментария бинависен. Фикри ман ҳамине ки ҳар як одам ҳуқуқ дора худша ҳифз карданда ва вақте ки ба ту ҳуҷум кардан, худта бояд ҳифз кунӣ. Ҳамеша мо тарафи мардуми мусалмонем ва ҳеҷ вақт намехоҳем ки як мусалмон бимра ё ки ба як мусалмон ҳуҷум кунанд. Агар ки ба фикрҳои ман розӣ бошен, лайк монданро фаромӯш накунед. Фикротонро дар комментария бинависен. Видеоро ба рафиқотон тақсим кунед ва дар болои экрани шумо ссилкаҳои лозима тамошо кардани ду видеои нави охир дар болои экран ва касе ки блогер шудан мехоҳад, марҳамат, ссилка дар болои экрани шумо. Бидуроен маълумоти бештара бигирен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.